филми мазкур асоси воқеӣ дорад. Дар зиндагӣ ҳастанд баъзан дӯстоне ки нону намаки туро хӯрда боз хиёнат мекунанд. давоми суҳбат пагоҳ. аз ин хотир агар қиссаи ҷолибе доред ҳатман ба мо нависед, мо рӯи сабт меорем. тамошобини азиз, пеш аз тамошои филм дар канал подписатсия намуда лайк ва комментарияро фаромӯш насоз. Я масъала шанидан дар кушода. ҳоло медӯстам, ман имшоб медонам бо хоҳари ту чӣ кунам. пас дигар сарамро аз замин бардоштан наметавонӣ. ту гумон кардеги ман ҳамин хеле омадамам? падарам дар омада ба акам мегӯям ки ин дӯсташ он қадар инсони хуб нест. як рӯз маро дар роҳ дида гапҳои дағалона бисёр ҳам гапҳои бад гуфт. он қадар дил нияти пок надорад. бояд инро ҳатман акам донад. салому алайкум бонувони азиз, моҳи шарифи рамазон муборак. як хушхабар дорам бароятон. ширкати фаберлике ки мо дар зер реклама кардагӣ ҳастем, бевосита барои шумо шароити корӣ муҳайё месозанд. шумо метавонед ки масалан ҳамарӯза маблағҳои хуб ба даст биёред. дар давоми мо аз 3000 сомонӣ то 15000 сомонӣ бе ягон шакку шубҳа ба даст мебиёред. ягон ҷои фанду фиребаш нест. аз оилаи мо 2 нафар кор мекунад. барои пулҳои хуб кор кардан ва барои зиндагиатонро беҳтар кардан дарҳол дар рақамҳое ки дар зер гузоштагӣ ҳастем нависед, соҳиби ҷои корҳо шавед. аз номи анҳамин додарактон гап мезанед, ҳама чиза бе ягон чунучаро барои шумо бепул мефаҳмонад. синну соли шумо муҳим нест. медонед ҳама муҳимаш чи ҳастай? фаҳм мекунанд ки ин дуруғай ва дуруғай ягон чи ҷои дуруғӣ надорад. барои кор кардан фақат хоҳиши шумо дар кор аст. нафарҳое ки донишҷӯ ҳастед метавонед дар ин ҷо кор кунед. нафарҳое ки оиладор ҳастед наметавонед ки дар берун кор кардан, дар хона шишта низ метавонед ҳамроҳи оилаатон кор кунед. рафтем то ки ояндаи худро созем. не лозим нест. ҳоло вақти соаташ ояд баъдан мегӯям. ҳоло вақти соаташ нест. ای باور کن میگم این روز اشتیام هوی با چی ده اینجا چو تا بود هواش دیگه خیلی یا که همین نونا با مزا بس اون باید همه نونای قبا مزا میگم این خواهر فروز چخی با مزا باشه میگم کو چونیده که بود نونانی چشیدم بعدا گفتم بزرگان شکم بیشتر قوتی کن میدونیم اکیاشوی فرق برام خود نامد اشتوی ما به حلیبا اوه اکا تو نمیدونی که در این خونه مار آوردگی مار. биё бигзар ба дугинҷон. мезам ина ба фикрами хоҳарчаамон курпаи туя кайҳо партофтагӣ тайёр. ба ҳузур истироҳат кун. давоми суҳбат пагоҳ. шабат хуш. ягон чи дар кор чи ина ҳама чи ҳамҷо тайёр мегӣ истироҳат. اما جان برای پگاه کدومش رو پوشم؟ کن بینم جانم. هر دویش زیبا است. هر دویش با تو میزیبد جانیم. اینش با زیباتر دست. اینش رو میپوشی. اول پگاه شود تو رو زیبا کرده روان میکنم. خب اینها رو برده در یکونجا گذار. پگاه گپ میزنیم الش جانم. زودتر بیا که خواب میکنیم. خب شب خوش. خب شکرم شکر بعد نیم
میگونه که پیش کاغ رفتن نکنید اما خوک نه کمتر واه که همین بوشیشتر بوشه بوی خواهرش دمی مونده آمدی؟ بیا جونی اما بیا خواب بکنیم بیا جونم بیا درو ای کلید کجا شدم؟ در کجا مونده باشم؟ باز در کجای فراموشش کردم؟ اینو ساعتم قریب داشتید اما خوبه با فکرم بسته جوشته тамошобини азиз, агар қисмати сеюми филмро тамошо кардан хоҳед, ҳатман дар комментария нависед.